Ба номи Худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. Дӯстон ва бародарони азиз, имрӯз, алҳамдулилло, ай мавзӯе ки пеш мегзарондум, камтарак дур мерем. Яъне чӣ хел камтарак дур мерем, ки ба тарафи, яъне ки муқобиле ки давлату ҳукумати моай, ба тарафи ҳамун мерем. Чунки аллакай Аллоҳ чашмои ёра кур кардагиай. Аллоҳ чашмои ёра кур кардагиай, ки ино намедонанд, ки чӣ гуфтаистиянд ва барои кӣ гуфтаистиянд. Бародарои азиз, апаву хоҳаро ва мардуми сарбаланди Тоҷикистон, ман ҳар касе ки, ҳар касера ки, яъне ки мақсад, яъне меозорум, ҳазор бахшиш мегӯм. Яъне ки мехоҳам ҳаққа ба ҳақдор бирасонам. Хуб, як блогери машҳури рус, яъне Азарбайҷан бигем, масалан, Азарбайҷан, дар Россия мақсад фаъолияти корӣ дорад, яъне ки ба Тоҷикистон бародар Исмоил даъват кард. Яъне ки ҳадафи фарёд кардани бародар Исмоилам ин буд ки, бародарои азиз, ки яъне ки аз Тоҷикистони азиз, аз Тоҷикистони соҳибистиқлол, яъне ки 26 миллион, 27 миллион, 26, 27 миллион подписчик дорад, яъне ки хостанд, ки яъне ки ба тариқи ҳамин блогер, яъне ки Тоҷикистона ба туристон нишон битанд. Бародарои азиз, апаву хоҳаро, агар ки натонистум фаҳмонда, ҳазор бахшиш. Видеои ма барои одамои аҳли фаҳмай, не ин ки ба гуфти инаи ҳаромзодаҳо, чоплус мегӯен, чолпус мегӯен, ба гуфти ино, барои уно нестанд. Барои нарои ватанай, барои шерои ватанай, барои анаму тоҷику тоҷикистониай. Хуб, бародарои азиз, апаву хоҳаро, яъне ки видеое ки рамондем, ма видеои и блогера камкам мемонам. Ба чӣ хотир мемонам? Ба ин хотир мемонам, бародарои азиз, ки яъне ки ма бугум, ки яъне ки ино барои чи ай. Шахсан ма 6-7 сол мешавад, дар Россияям. Инами хеле мисол, мошиноро монен, ин мошиное ки мақсад дар пешҳои ҳамин сурат гирифтагия, дар пеш ҳамин видео мондагиай. Шахсан ма дар як бародар, мисол, дар як мисол бародари як чеченса, як азарбайҷана, як доғистония, як уруса бугум, ки ҳамин хел мошино мо дорем, бовар намекунанд. Айрӯи тудони худо ҳамин там, агар берун ай Тоҷикистон бошӣ, як ҷурата, як рафиқта, як бародари, мисол, ки мисол ҳаста ку, мисол, ҷура пайдо мекунӣ ку, ҳамонора мегӯен, бовар мекунанд, намекунанд. Ҳамин хел ҳаста, бародари азиз. Яъне ки 26, 27 миллион подписчик дора. Дар 26, 27 миллион подписчик минимум сторисои ира 8, 7 миллион одам тамошо мекунад, ё 7 миллион, ё 8 миллион одам, яъне ки мақсад сторисои и блогера тамошо мекунанд. Ҳамин хел ҳаста, бародари азиз. Яъне ки мо баъд, яъне ки мақсад бародар Исмоил, алҳамдулилло, бо мега, ки аэропорта бин, ира чӣ хел пешвоз мероли. Гап гап шумо намера. Як блогер, як соҳибкор будем. Хуб, охи ту бадбахт, ту як бесавод, ту як ҷоҳил, ту ҷоҳили. Ту тура оз ман мегум, чӣ хел фреб карда тура бурдагиян. Ман мегум, ки мардумам дар фреби шумо барои номардову ноҷавонмардо нағалтанд. Хуб, бародари азиз, яъне ки мегарда, мега, ки бинен, ки Исмоилҷона ки чӣ хел пешвозш гирифт. Конечно, мардуми тоҷик аз аввал меҳмондӯстдор буд ва меҳмондӯстдор аст. Ин чиза фаромӯш накун. Ту бадбахт, дар ҳамун Германия ранги ҳамун немисо шида рафта. Паҳти тоҷикӣ гап наза, та ҳамун немисӣ гап за, ҳамун немисо хати гап за. Хеле чизо мардуми тоҷик дар раст хеле афсона нақл накун. Ман аи ҷаи саку раст ҳамин хел боша, против шумо мебурам. Раст ҳамин хел боша, ба валлоҳи қасам, ба биллоҳи қасам, худо дар тори сари ҳар касе ки бовар мекунад, бикуна. Оли ин шахсиятҳо мегӯянд, фалон одам маҷбур кард, ин видеоро кард, ин кас фалон видеоро маҷбур кард. Яъне как будто мара ягон кас маҷбур кард, ин видеоро кардаисам. Худо дар тори сари ягон зот мара маҷбур кардагӣ нестай ва ягон зот мара то ҳозира гуфтагӣ нестай, ки инира видео кун, унура видео кун, инира бикун. Худо дар тори сарай. Ма яъне ки мехоҳам ҳақ ба ҳақдор бираса. Исмоил хизмате кардагиай, ту сага падари хел хизмат кардагӣ нестай дар миллати тоҷик. Дар миллати тоҷик Исмоил хизмате кардагиай, падаратра Муҳаммад Иқбол хизмат кардагӣ нестай. Ман ҷавоб метавам, фаҳмидӣ? Хоб, ту мегӯӣ, ки Исмоил аби чӣ хел пешвоз мегирад. Охи мардуми тоҷик худаш меҳмондӯстдорай. Ту номард, чӣ медурое, ки ҷанг меандозӣ, мегӯӣ ин хел, ӯ хел, мардума ба ду, се, чор гурӯҳ ҷудо мекунӣ? Ҳамин рӯи мардиай, рӯи ҷавонмардиай? Ту ба кадом руд мехезӣ, гап мезанӣ? Хоб, бародарои азиз, ман як чиро мегӯм барои шумо, ки ман як чиро барои шумо мегӯм, ки Ҳамин шахсият, яъне ки Исмоил бародар, ҳамин одама овард, яъне ки 7-8 миллион одам историсҳои ҳамира тамошо кард. Ай 7-8 миллион одам, яъне ки тамошои историсҳои ҳамира тамошо кардагӣ, яъне манзараҳои хуби Тоҷикистонро нишон дод, яъне ки мақсад беҳтарин ҷоҳо рафтанд, беҳтарин ҷоҳои туристӣ рафтанд, беҳтарини беҳтарино рафтанд. Нахоҳ 1 миллионш ай подписчикои ҳамин мақсад 4-5 миллионш мечтать мекунанд, ки Тоҷикистон бираванд, 1 миллионш нахоҳад, ки нарава, дар Тоҷикистон турист нашава. Ба фоидаи киай? Ба фоидаи маву шумоай. Яъне ки фоидае, ки дар Тоҷикистон мешава, фоидаи ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ай. Ин чиза ҳамчун як ҷавонмард ҳама ба гарда бигирен. Бародарои азиз, апаву хоҳаро, ман ҳама вақт гуфтам ва мегӯм, ки дар фиреби номардову ноҷавонмардо нағалтен. Ино аллакай ай гӯҳҳои хурдагишон пушаймонанд. Ино ба валлоҳи, ба биллоҳи қасам, ай гӯҳҳои хурдагишон пушаймонанд то ҳозира. То ҳозира ино на меҳри падар дидан, на меҳри модар дидан, на меҳри бародар дидан, на меҳри ака дидан, на меҳри додар дидан. Якташа як рӯз тамошо кардам, ҳамин бадбахтор, ҳамин гурӯҳи ҳамиёдай, ба валлоҳи қасам, акаш қати я намуд гап задаи сайку. Астағфирулло, охей, душман қати одам хеле гап намезана, душманаш қати одаму хеле гап намезана. Дига айда бадбахтӣ зиёд мешава, айда дига бадбахтӣ зиёд мешава. Хоб, бародари азиз, яъне ки ҳадаф ва мақсади Исмоил бародара шумо фаҳмидем. Яъне ки мақсад овардак, яъне ки бояд мардуми мисол дига своё бибинанд, дига миллатҳо бибинанд, Тоҷикистон чӣ қадар зебоай, чӣ қадар хушрӯай, чӣ қадар хушбӯай, чӣ қадар хушбӯай дар баҳор. Яъне ки бибина мардум ва турист шида биёянд ё меҳмон шида биёянд, мақсад Тоҷикистони азизи моро тамошо кунанд. Ҳамин хелат, ҷони бародаро, 100% ай. Садҳо садҳо модароро гирён кардем, садҳо садҳо падароро гирён кардем, садҳо бародарову хоҳарову апоро гирён кардем. Шумо бадбахто чӣ кор кардем? Мардума фақат подстава кардем, фақат подстава кардем, ягон кор накардем. Шумо чӣ хел подстава кардем? Мардум қати дастивяз мебуроен, хушмуомила гап мезанен. Вақте ки, яъне ки ҳамун як ба як ҷоҳил ранги худат вори қатид як камтарак хушрӯ гап мезана, ҳамун ҷоҳоша брида, обратно дар худаш мепартоен, ки агар ту дар хизмати мо нашай. Муҳаммад Иқболи гап туда дахл дора ва гурӯҳи 24 ҳаматон гап дахл дора. Гапҳои ман гуфтагӣ, шумо мегӯен, ки агар дар хизмати мо нашен, анами маълумотҳоро, яъне ки ҳамин гапҳои задагимона ба мақомотҳои давлатӣ роҳӣ мекунем. Аи бечора, и бечора, и охи ман намедонам, ира бечора бугум, ҷоҳил бугум, бадбахт бугум, ин маҷбуре, ки дар хизмати шумо шава ва ҳар чизе, ки шумо бигӯен, ҳамуро мақсад иҷро куна. Бизнесменое, ки қатишон суҳбат кардагиянд, бизнесменое, қатишон як оиди ягон масъалаи дига суҳбат кардагиянд, шантаж карда, подстава карда, ҳамин қа пул наметӣ гуфта, мебарам тара дар мақомотҳои Тоҷикистон, ҳамин чиза мепартом, видеоро дар мақомотҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон мепартом. Анами хел коро карда гаштагиянд. Ма доказать мекунам, ки чандин модароро гирён кардагин, ма доказать мекунам, чандин падароро гирён кардагин, чандин бародароро ҷудо карден ай бародаро ва чандин фарзандоро ай падар модар ҷудо карден. Ма доказать мекунам. Ма ягон видеомда бедалил гап назадам ва бедалилам гап намезанам. Шумо я пьянскаен, шумо я пьянскаен, я алкашен, фаҳмиден? Ба валлоҳи қасам, ма доказать мекунам. Одамои шумо мада занг задагиянд. Ма 10 боро гуфтам, ки мада лезить накунен, мара занг назанен, мара ин масъалаҳо қати гап назанен. Лекин инаи бадбахти хонасӯхтаи хонавайрони ҳаромзод, оли оли нигоҳ кунеда, бародари азиз, оз ина мира мегардам, меган и дар гурӯҳи мо нест, и қати мо нест. Ранге ки ону ду муханас, бахшиш, апау хоҳаро, биё, апау хоҳаро, шумо тамошо накунен, апау хоҳаро, шумо тамошо накунен. Бини, ду кунтии дига оно барадатиҷера задан, баъд сразу ҳамашон публика гуфтан, и одами мо нест, и қати мо нест, и дар гурӯҳи мо нест. Оли анамирам анами хел мекунанд, меган дар гурӯҳи мо нест. Ма ира хеле мастай кун, хеле пьяный қати ма гап заесай, анаму чизоша нишон метавам. Хоб, яъне бародарои тиҷораткор, фаҳмидем, ки шуморо чӣ хел мекунанд. Яъне шумо дар мехоҳем, ки давлата пуштибонӣ кунем, ино ягон ҷои нежнияка мехапанд, мебуранд, шантаж карда мепартояндтон, мега танами хеле кардагӣ, ай тарса ҳар чизе, ки буган, мекунӣ. Ҳамин хеле, бародарои азиз. Хоб, Муҳаммад Иқбол, мақсад ва ҳадафи ту чиай? Мақсад ва ҳадафи ту миллати тоҷика паст кардан. Хоб, Ҳамин қа блогерое ки, ҳамин қа одам подписчикое ки дар комментариҳо ҳақорат карден, гапҳои паст гап заден, ту хоинӣ гуфтӣ, ту миллати тоҷика паст мекунӣ гуфтӣ, мара гуфтен. Барои чи ята дух накарден, ята як мард нашиден, ки буроен ина хоин, ина бадбахт, ина миллати тоҷика паст мезадагӣ? Барои чи набуромаден, гап назаден? А метарсен? А эй, мардак бишен, мардак. Барои тоҷик гуфтан пешакӣ фикр кунен, ки чӣ гуфтесаӣ. Ту барои тоҷик буданат бояд фахр кунӣ, ифтихор кунӣ, ки ту тоҷикӣ. Алҳамдулилло, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ беҳтарину беҳтаринора барои ҷавонон ташкил кардагиай, беҳтарина ва беҳтаринош ва ҷавонон гуфтагиай, ки ояндаи миллатай. Инаи бадбахтҳои хонасӯхтаҳо боша, инаи гурӯҳҳои 24-у, гунаи Муҳаммад Иқболу, ни кунтиё, ё ҷавононра ҳамара туремчӣ кардам. Ба валлоҳи қасам, ҳеҷ вақт давлат, ҳукумат просто так як шаҳрванда бурда маҳкам намекунад. Лаънатиё дар фреби хичон ғалтонда як барбар мардума туремчӣ кардан. Ин бадбахто, анами гурӯҳҳои ҳарромо, шумо чӣ кор кардесен тогда? Хуб, блогеро, ай ман хафа нашен. Ман ҳамаи шуморо, фарқ надора хурду калонтона, ранги бародар, ранги фарзанди падар, ранги додар, ранги як фарзанди фарзонаи миллат муроҷиат мекунам. Ҳар як кадомет барои ҳамин гурӯҳҳои 24 инами ҳаромзодао видео накарден, нони хӯрдагитон ҳаром мешавад шуморо. Ҳар як кадометон барои ҳамин хоинои миллат видео намекунен, нони хӯрдагии шумо ҳаромай. Ман шуморо мегӯм, агар гап дошта бошен, как всегда гуфтам ку, любой тат биё, қати любой тат гап мезанам. Ман адреса роид мекунам, биё, қатитон во мехӯрам. Хуб, то что ино гап задан, оно барадатиҷера задан ку, гуфтанд, ки мо назадаем, хелу хел. Ман доказать дорум, ки ҳамино задагиам. Ба валлоҳи қасам, ҳамин хелш, инаи бадбахт хелш гуфтагия, ки мо гурӯҳи хелием, мо хелием, мо хелӣ мекунем, любой ҷода одам дорем. Эй, любой ҷода одам дорем, а Европа одамотон бери буромада наметонам. Яъне видеои далбаибамон, ҳамин бадбахтамон. Нигаҳ ки хонаро чӣ қадар дурун ба дурун, барое ки яке биёем, нақапемшон гуфтан, этаре дурун ба дурун хона кардиян, ки кошка-мишка бозӣ кунан қатимо гуфта. Исмоилҷон дар ҳамҷо одих кайсааст. Эй, эй, ҳаром, ту а Европа бери буромада наметонӣ. Ту куҷо мерай? Ту куҷо мерай? Тоҷикистон, ту даже Россия омада наметонӣ. Тоҷикистон як тараф, ту Узбекистон рафта наметонӣ, ту даже граница ба граница наздик шида наметонӣ. Ту айнун Европа, айнун хонат бери буромада, туро отат мурдай. Ман як видеоро тамошо кардам, кадом блогери гап диста буд, туро отат мурдай. Ава ча аи шаҳр ба ӯ шаҳра натонистай рафта, нарафтаи. Яъне меринен, я рихен шумо, як тарсончакен, як тарсуен шумо, фаҳмиден? Шумо як террористен, як бадбахтен, як худозадаен, як хоинен шумо, фаҳмиден? Ман як гапи дига мегум шуморо: агар, ба валлоҳи қасам, ман наметарсам. Ман то ҳамин вақта натарсидам, қадамома калон калон задагиам ку, и дальше ку калон калон мезанам, мерам. Мигапа ма гуфтесам, вақти соати шид, ҳаромзодо, я одамтона тарафи ман роӣ мекунен, я одамтона тарафи ман роӣ мекунен. Агар ки ягон кор кардам, мара шумо террорист нагӯен. Шумо мара террорист нагӯен, шумо бо мара нагӯен, ки одами давлатай, давлат ира ёрдам кардесай, давлат ира ягон силоҳ додагиай. Яъне ки мақсад, давлат, ба валлоҳи қасам, хабар надорад, ки ман видеора кардаистам. Ҳар касе ки чизе қабул мекунад, қабул кунад. Ман ҳамин қадар аз миллати тоҷик, аз бародарои тоҷик, аз ҳамватанони азиз хоҳиш ва эҳтиромона, эҳтиромона хоҳиш мекунам, хоҳиши пайдарпай мекунам, ки бародарои азиз, апаву хоҳаро, ҳамватанои азиз, ба ин бадбахтҳо бовар накунед. Ман аиҷаис видеои пайдарпай мекунам, видеои пайдарпай мекунам, ки яъне ки шумо бибинед, ки рӯи аслии шахсиятҳо кияй. Яъне ки ман видеое ки, яъне, барои блогерҳо ҳаромхӯрӣ мекунанд, а ҳеҷ чиз даст намекашам. Фикр накунед, ҳеҷ кас фикр накунад, бо фикр накунед, ки яъне ки мақсад, ози и бадбахтҳо серавно ҳамин гапа гап мезананд, и бадбахтҳо серавно ҳамин гапа гап мезананд. Ман шуморо мегӯм, ки бародарои азиз, ай видеои ма кардагӣ ягон шахсият хабар надора. Ҳар вақте ки ман як видеоро бинам, нороҳат шам, мебурам, видеош мекунам. Ҳамин қадар мегӯм, бародарои азиз, ки вақту соати шид, ман доказать қатӣ, далел қатӣ, чӣ хеле ки дигар видео ма кардагиам, вақту соатш не, иншаалло, пайдарҳам кишид, нишон метам, ки рӯи аслии ё киай. Бародарои азиз, ҳамватанои азиз, дар ин шахсиятҳо бовар накунед, дар ин шахсиятҳо наздик нашен. Вақти соатш мешава ку. Ба валлоҳи қасам, ҷавоб метен. Ягон ҷиноят дар рӯи дунё рӯйпӯш шидагӣ нестай. Вақту соат шидай, ҷавоб додагианд. Агар ягон гапи баланд гуфта бошем, ҳазор бахшиш, ҷони бародаро. Ино ҳаму бадбахтҳое ҳастанд, ки забоншон аймаву шумода баду бадтару безебай. Ҳақоратчии иё ҳастанд, ягон зот нестай. Фақат комментариёро нигоҳ кунед, бисёр одамои ҳақорат мекардагӣ, одамои ҳамиёай. Ба валлоҳи қасам мегум, одамои ҳамиёай, одамое ки ҳақорат мекунанд. Шумо фақат комментарияро бихонед, ино чӣ хел даҳаношон ҷазирай. Ино мебуранд, аз исломи пок истифода мекунанд, миллати тоҷика ба осонӣ тов доданиянд. Миллати тоҷик нашикастаниай, ма ба шумо гуфтанем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Видеои ояндаро ждать кунем.